салом бинандагони хабар-тиҷӣ, ман Набиҷои Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп ба унвони раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомали Раҳмон номаи шодбошӣ ирсол кардааст. Дар ин нома Доналд Трамп Эмомали Раҳмонро бо муносибати 28-умин солгарди истиқлоли давлати Тоҷикистон табрик кардааст. бино ба гузориши китоботи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп дар барқияаш гуфтааст: муҳтарам президент Раҳмон, мояи хушнудии ман аст, ки аз номи мардуми Амрико мардуми Тоҷикистонро бо ҷашни 28-умин солгарди рӯзи истиқлол табрик менамоям. тӯли 28 соли охир Иёлоти Муттаҳида бо сафарози дастгирии соҳибистиқлолӣ ва рушди Тоҷикистонро дастгирӣ менамояд. мо аз кӯшишҳои Тоҷикистон ҷиҳати таҳкими амниятӣ, байналмилалӣ ва ҳамгироии минтақавӣ дар Осиёи Марказӣ истиқбол менамоем. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико пуштибонии худро аз фаъолияти Тоҷикистон дар самти расидан ба ояндаи дурахшон идома хоҳад дод. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. Лайк монданро фаромӯш накунед ва албатта дар комментария нависед. Америка мехоҳад бо Тоҷикистон наздик шавад, хело ҳам наздики дӯстӣ шавад, ё ки наздики дӯстии Тоҷикистон или ба Русия душманиашро кунад. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Ва дар нома на самом деле чӣ навишта шуда буд?